фундаменте ки ман сохта истодиам, идеяе ки ман сохта истодиам, якта шогирдам ё писарам якташ бо ҳава давом дода бурдан мегирад. барое ки оянда шумо ба меҳр кор кунед, аз сидқи дил меҳнат кунед, хурсанд хушбахт бошед, ҳосили меҳнататона хуб дидан хоҳед, нақша буданаш дар кор. оянда нақша мекунед, меҳнаташа мекунед, баъд табаккалаша ба худо мекунед. аввал шумо неки кино кардантон дар кор, бо аз ҷумлаи он одамои кунфаҳм нашавед ки ки медонад чӣ мешад пага, ки медонад чӣ мешад пага гуфта шиштан гиред ҳичи намешад, камбағал мондан мегиред, во чӣ мешад. Ман гарантия метиҳам ки ҳамту худо тиҳад аз форточка метиҳад, ин гапо дурӯғай. худованд бемеҳнат наметиҳад ягон титуба. ризқ аз алай инам ҳаст, не ки меҳнат кардан дар кор. ҳамон ризқа гирифтан бо меҳнат кардан дар кор. меҳнат бемеҳнат ҳичи намебиёд. барои ҳамон ин чиза фаҳмиданотон дар кор. ин страх буду шуда. анакун бо ҳаст тарси баландӣ, тарси чӣ гум торикӣ, тарси пеши ягон калоншав ба даромада гап задан, тарси байни мардум ба сухан кардан, ин чизҳо майда не ки решаи ҳамин тарс. ман ин 6 чизе гуфтагим бас это научно доказано. мо бисёр ин чизҳо омӯхтагӣ ҳастем. барои мо тарса шумо тамоман нест карданатон дар кор. барое ки тарс нест шавад, илма бисёр гиред, мутахассис шед, тарс гум мешавад.